барои хизматҳои шоёну арзандааш аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ ва ноҳия бо як қатор мукофотҳои давлатӣ сарфароз гардонида шудааст. аъзои иттифоқи нависандагони тоҷикистон, узви бунёди адабиёт, дорандаи нишони фахрии ҷамъияти дониш, аълочии фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ва аълочии матбуоти ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. соли 2013 дар намоиши китобҳои беҳтарин китоби ӯ «Садоқатномаи Муҳаммад Зариф» сазовори ҷойи дуюм гардидааст. дар хонаи хеш як осорхонаи бо номи ашки сабз бунёд намудааст ки тамоми ашъораш дар он маҳфуз аст. дар ин кулвори адабӣ аксу хотироти дӯстону пайвандон ва тамоми ашъору ғазалиёташ ба маъраз гузошта шудааст. ин махзани илму дониш коми ташнагони илму адабро сероб мегардонад ва ҳар нафаре ки аз ин канзи дониш дида намояд ба худ як ҷаҳон ғизои маънавӣ мегирад.